ки артиши паёмбарро наҷот дод. Ин ҷанг дар Қуръон дарҷ гардидааст. яке аз бузургтарин набардҳо дар ислом мебошад ва тақдири онро як мард ҳал кардааст. Салмон аввалин форс ки исломро қабул кард аз аҷдодони поки миллати тоҷик. соли 5 ҳиҷрат Мадина. лашкари душманон шаҳрро иҳота мекунанд. қувваҳо нобаробар буданд. 10,000 ҷанговори рақиб бар зидди 3,000 мусулмон. Салмони Форс нақшаи ҳарбии мураккабро пешниҳод кард. ӯ фармуд ки дар атрофи шаҳр хандақи азим бикованд. ин усули ҷангӣ барои арабҳо комилан ношинос буд. дарозии хандақ ҳазорҳо метр буда чуқурии он аспҳои душманро боз медошт. ин стратегия Мадинаро аз суқут наҷот дод. Салмони Форс бо шамшер ва бо заковат ғолиб омад ва ин набард дар Қуръон қисса шудааст. Салмони Форс саҳоба ва мушовири паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, аввалин ғайри араб ки паёмбар ӯро аъзои оилаи худ яъне аҳли байт қабул кард. ӯ аввалин шуда сураи фотиҳаро ба забони форсӣ тарҷума кард. ӯ ҳокими шаҳри азими Мадоин шуд ва қудрати бузург дошт, вале ба ҳамаи ин нигоҳ накарда дар кулбаи оддӣ зиндагӣ мекард. дороии худро ба ниёзмандон мебахшид ва шабҳои дароз зикри худо мекард. Салмони Форс намунаи донишмандӣ, заковат ва шуҷоати ниёгони тоҷик. имрӯз ҳар як мусулмон бо номи ин мард фахр мекунад. лайк гузоред ва обуна шавед агар хоҳед ки мо давом диҳем.